О, жена ҷуни мани, ороми ҷуни мани, о, жена ҷуни мани, моҳи тобони мани, охи ты як таи. Жена. Да, жена? Алло, муж? Да. Где ты? Да, с работы вышел, еду. А, с работы возвращаешься? Да, слушай, жена, я очень, очень кушать хочу. Приготовь ты мне плов, чтоб побольше мяса было. Ты голоден? Да. Приготовь плов быстро. А, плов готовить? Да. Хорошо, хорошо. Что? Что? А ты знаешь, Тебя не веник еще слышно, купи. Не слышно. Связь пропала. Связь пропала. Алло, Тебя не веник купи, слышно. веник. Связь пропала. И общаться с тобой желание пропало. Эх, зиндагӣ. Жена! Эй, жена! Да, Ну чё там? Готов плов? да, готов. Давай уже, от голода сейчас сдохну. Сейчас тебе будет плов. Чтоб побольше мяса было. Работа, работа, работа. Ах. Ах. Эй, что это такое? Эй, ақалам як чой намеёбӣ бихӯрӣ. Ови соф сиёҳпичат бикша. Ами ачам гуфт, ки ами зани эрс наги. Уф, як чой, и чи зиндагиай? Это плов? Вот тебе доширак плов. В смысле? Каждый день доширак, доширак, ты достала уже, ты можешь вообще-то что-то нормальное готовить? Ты кушай его, все равно собаки не едят его. Я вчера приготовила, дала им, а они не съели. А, Русиё сиёҳпичат бикша. Ман маша, тра 100 бор гуфтам, тра рулахча тра солод не, худат маймунӣ. На таджикском не разговаривай. Сколько раз я тебе говорила, что я не понимаю на таджикском? В смысле на таджикском не понимаешь? Маймун — это красивая, хорошая девушка, умная девушка. Разве ты не маймун? Не, я маймун, я маймун. Ну вот я о том же. Спасибо, спасибо, милый. Кидаша айвон. Эй, ща бгился молта. Чо кардӣ? Охирон бор кайо боиз кагӣ? Кайо боиз кагӣ, мегум? Қатъиямо бузод рӯи ҳавзда. Дар ҷакузи бугӯ. Чо кард? Чӣ проблема? Э, ҳами занак хати разбор бо ҷанг, федям ҷанг кейса буд, овози жомаиса буд. Э, не. Кстати, ты купил веник? Ты уже достала каждый день денег, денег, веник, веник. Слушай, когда ты научишься готовить плов, тогда и у тебя будет веник. То есть ты хочешь сказать, что я не хорошая жена, что я не маймун? Нет, нет, ты маймун, ты маймун. Нет, ты сказал, Не, что я не успокойся, маймун. жена, ты маймун. Не, реально, А ты натуральный ну-ка, маймун. иди Успокойся. сюда. Значит, я не Успокойся, маймун, жена. да? Нет, А ну-ка, ой, мне я пора, тебя мне еще пора, всё, мне пора. достану. Идею набудаску. Ягон маслиҳат метӣ? Безор шидам ай ҷанг. Оли Федя чока боша? Ӯ номисай ку. Омада эсаира. Азизбек! Сама! Кадом проблемаи тура дорад? Чо каде ҳамҷе? Э, биё, иҷидем. Чӣ зиқи ту? Э, братан, зиндагӣ, тфуй, зангирӣ ҳамин боша. Безор шидам. Э, бовар ки, бародари ҷун, пушаймон шудам ай зангирим. Рӯзи хуша надидам. Инам як ҳафта шид, костюм-руку айтанам набаровардам. Кор, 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 хона миём, авқот намекунад даже. Ролтон хӯрдесам. Маъмур, ролтонам нахӯрдестам. Чӣ ба зани уз Нами гирифтам? Ачам гуфт, зани рис наги, нами имина машара наги. Гапи ачама гӯш накардам. Жена кричит: дай денег, купи еще ты веник. Кризис уже надоел, вчера доширак поел. И говорят, любовь зла, полюбишь даже козла. Хотел цветы подарить, но она мне говорит: Подари мне бриллианты и стань миллионером ты. Купишь мне красивый дом, и чтобы все было в нем. Купи, купи айфон ты и не забудь конфеты. Будешь делать, что скажу, или тебя накажу. И стоит одна дева, хотел пойти налево, и жена узнала все, закопала вмиг ее. Потом просил прощения, купил ей угощение. Хотел нежность подарить, но она мне говорит: Подари мне бриллианты и стань миллионером ты. Купишь мне красивый дом, и чтобы все было в нем. Купи, купи айфон ты и не забудь конфеты. Будешь делать, что скажу, или тебя накажу. Или тебя накажу. Я подарю бриллианта, стану миллионером я. Куплю тебе большой дом, и чтобы все было в нем. Купи, купи айфон ты и не забудь конфеты. Будешь делать, что скажу, или тебя накажу. Эй, ҳамаи гапҳоро мо ози проблемамонро нақл кардем, ку ягон маслиҳат бите, ака. Инами хок чанда пеш ту омадагием, ки я маслиҳат бите. Дига мо ита зиндагӣ кардан наметонем охи. Хуб ки ин пеши мо Ман бо омадӣ. ида гуфтам, ки ҳами Самар беақлай, мактабда хондагӣ нест, бесавод, всё равно овард. Э, хуб ки ин ки пеши мо омаӣ. Э, бовар ки, бародар, пушаймон шудам. Зиндагӣ, зиндагӣ чи шумо ганда сарестон шиден даҳами айни зангиритон. О ранги мана мекунӣ. Чӣ кардӣ? Ман пешаи зангирим 2 сол фақат қати гов репетитсия кардиям. Э, о фикри шумо мекагира, не, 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 ман дар говом репетитсия фақат о чихе гап додана. Чихе нигоҳ кардана, чихе чишмаки задан, гап метӣ. Ман инаёра репетитсия кардиям. Не, ки мо накардем ҳами корада. Анамуда барои ҳамун шумо сарестомаи бад шидем. И ҳамаш майли, ака, бугу, мо чӣ кор кунем? Гапза. Мо Маслиҳат. пеш те инами хок чанда омадем, ки я маслиҳат мо. Проблемамонро нақл кардем, Нақл маслиҳате. кардем ҳамаша, ки бо я одами мефаҳмидагӣ калонтар як маслиҳат монд. Ман шумо да ягон совет битум? Ҳо, совете, ки ҳами қанасирум нестай, бовар ки ку. Агар аммо гуфтагиётона камтарак тоҷикӣ мегуфтен, ман совет дода метонистам то. Чӣ? Эй, чӣ Мебари гуфтаст? мактаб бихонӣ. Чӣ мезанӣ? Ду сол репетитсия када, гов шудагӣ. Ман тира гов гуфтам, ки ту бегемот бидай. Э, ман намефаҳмам охи. Э, Э, тана мезан. прикайкат ва хоб. Мо омада ҳами маслиҳат мепурсем, исол Ами мебуд ту гов гуфтӣ, хати ки як мегашт. говай, ма бовар накардам. Рафтем. Регим ча. Э, шумо да гов монсодам.